дар муассисаи давлатии маркази таҳсилоти иловагии ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе даври ноҳиявии озмуни шаҳрии тоҷисари ҷумла ҳунарҳост илм баргузор гардид. дар ин тадбир намояндагони сохторҳои марбутаи ноҳия ва ғолибони даври мактабии озмун ширкат варзиданд. гуфта шуд ки ин озмун бо мақсади амалисозии тадбирҳо вобаста ба 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо омӯзиши амиқи фанҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ, дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самтҳо ва дар ин замина мусоидат намудан дар касб интихобкунии наврасон ба роҳ монда шудааст. ба иттилои масъулини озмуни шаҳрии тоҷисари ҷумла ҳунарҳост илм дар 3 давр мактабӣ, ноҳиявӣ ва шаҳрӣ баргузор гардида, он аз рӯи 7 номинатсия барномасозӣ, моделсозӣ, радиоэлектроника, робототехника, сайёҳӣ, кишваршиносӣ ва табиатшиносӣ роҳандозӣ карда мешавад. дар даври ноҳиявии озмун нахуст довталабони номинатсияи барномасозӣ баромад намуда лоиҳаҳои худро пешниҳод карданд. ёдрас мешавем ки лоиҳаҳои пешниҳод намудаи довталабон фарогири техникаву технологияи муосир буда, истифодаи онҳо дар айни ҳол талаби давру замон аст. санҷиши корҳои амалӣ шарти асосии озмун буда, довталаб дар яке аз номинатсияҳо ба таври ихтиёрӣ ширкат меварзад. дар ин бахш довталабон кори мустақилонаи тадқиқотӣ ва ё ихтироъоти худро бо дар назардошти хусусиятҳои навоваридошта муаррифӣ карданд. хотиррасон менамоем ки баъди ҷамъбасти даври ноҳиявии озмун беҳтаринҳо ба марҳилаи шаҳрӣ роҳхат мегиранд.